ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom.tj. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 21 октябри соли 2021 1000 рубл 157 сомониву 90 дирам, $100 1127 сомониву 45 дирам. дар ин рӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархи хона аз 80 000 сомонӣ сар мешавад. боз аз шаҳри Душанбе, аз повороти аэропорт бо нархи ҳамагӣ 180 000 сомонӣ хонаи фурӯшӣ ҳаст. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар кора. бисёри бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чоргултепа. 18 сотиқ замин, 3 дар хона дорад, 1 та ҳавз, 1 та газхона, 1 та баня. боз дар даруни хонаам як баняи дига ҳаст, як ошхона, як мурғхона. ай кирпични 4 километр то хона мебошад. дӯстони гиромӣ, нархаш ҳамагӣ 80 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, рақамҳои Россия WhatsApp дорад. хона ай ду тараф раҳ дора, любой мошин меравад ва ҷош барои молпарварӣ хубай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод. 7 сотиқ замин, 3 дар хона, 2 подвал, баня даружда, калидор ҳам дорад, калидори 3 метра. нархи хона бошад 120 000 сомонӣ бо муомилаам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp доранд. ва боз дӯстони гиромӣ, хотиррасо мекунем ки мактаб ҳамагӣ 200 метр дур мебошад. об дора, масҷидам дар наздикиш. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 4 сотиқ замин, 4 дар хона, кухни, 2 туалет, ванна, кладовкаам дорад. ремонташ бениҳоят ремонти хуб мебошад, евроремонт. гирдаш маҳкамай. адресош дӯстони гиромӣ, Гулбута анихтараш поёни корвонда ҷойгир аст. нархаш 500 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. ба духонага болоиш сум дода шавад ё ин ки мошин. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp ҳам дорад. аз номи канали Dom.tj гап занед, ба шумо скидка карда мешавад. марҳамат дӯстони гиромӣ, ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ремонти бениҳоят хуб дорад. замини фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Нав, деҳаи Советобод. аз роҳи Душанбе Турсунзода 1,5 километр дур ва аз бозори Сари мост 2 километр дур мебошад. 10 сотиқ замин аст, гирдаш полни бо семенблок маҳкам мебошад ва нархаш бошад 185 000 сомонӣ. боз савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Dom.tj гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. 3 сотиқ заминай пушти бозори Ҳоҷи Шарифда ҷойгир аст. ай бозор ягон 500 ёки 800 метр дуртаракай. 2 дар хона времянка дорад. туалет, баня, качалка, ҳамаи чиза дорад. бо барои 4 дар хонара фундаментош рехтагия, гирдаш забор қати маҳкамай, дарвозаам часпондагия. дӯстони гиромӣ, нархаш 180 000 сомонӣ мебошад. бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат. ва дӯстони гиромӣ, аз шаҳри Бохтар боз як хонаи фурӯшӣ дига ҳаст. камтар пас нишон медиҳем то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага квартира бо масоҳати 77 метри квадратӣ. масоҳаташ бениҳоят хубай, метавонед сехонагаам кунед. дар 8-ум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 13 ошона иборат аст. айни ҳол сохтмонаш рафтеса дар стадияи 11-ум этажа. хона коробка мебошад, яъне бе ремонт. ориентир пеши шлагбауни бозори Меҳргонами назди бозори Меҳргонда. дӯстони гиромӣ, нархи хона 325 000 сомонӣ мебошад. савдоам мешавад.
ва соҳибаш мегӯяд ки где-то 2-3 моҳ пас хонара меспоранд. рақамош дар рӯи экрана ватсап доранд. аз номи каналмон гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ теппаи самарқанда. документални 12 сотиқ замин мебошад. об свет ҳаст. 5 дар хона дорад. хонаҳо ремонт талаб мебошанд, мегӯяд соҳибаш. нархи хона $50,000. бо гапзанон мекунем. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. духонага квартира бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар 5 ошунаи бинои новостройка. худи дом аз 9 ошуна иборат аст. хона бо чизош фурӯхта мешавад, яъне телевизор, холодильник, кондитсионер ҳамаш меистанд. нархаш $38,000 бо ягон чи арзон мешавад. ҷойгир аст дар жилмассив. дом сари роҳ дай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд. якхонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 7 ошунаи бинои новостройка. хона беремонт мебошад. коробка ва ин якхонагара метавонед духонага кунед. масоҳаташ ҳам хеле имконията дорад. ҷойгир аст дар автовокзал шаҳри хуҷанд. нархаш $180,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд. духонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 2 ошунаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад, яъне баъди евроремонтай. сари роҳи калонда ҷойгир аст. дар 31 микрорайони шаҳри хуҷанд қарор дорад. нархаш $300,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. якхонага квартира бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар 13 ошунаи бинои новостройка. хона беремонт мебошад. коробка ҷойгир аст дар повороти аэропорт. хай повороти аэропорт ҷои бениҳоят хубай. ориентир калсивои саим база. застройши ки хуб мебошад. дар дом высококачественный лифт, насоси подачаи об, системаи фильтратсияи об, оби гарм яъне аз тец ва детские площадка қатъи домофонам мешавад. дӯстони гиромӣ, нархаш $186,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. дом айни ҳол бардоштаест, сохтмонаш рафтааст ва рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед ин рақамҳои риэлтор мебошад. марҳамат, метавонед занг занед. боз дигар вариантам дар дигар ошунаам доранд. нархи хона $186,000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар. якхонага квартира бо масоҳати 34 метри квадратӣ дар 1 ошунаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. назди варзишгоҳи пахтакор ҷойгир аст. бозор, садик, мактаб ва литсей ҳамаш дар наздикиаш. фавран фурӯхта мешавад. имкони камтар арзон карданам ҳаст. нархаш $140,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. марҳамат дӯстони гиромӣ, кадоме ки аз шаҳри бохтар хонаи арзон хоҳиш мекард, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор. 5 дар хона, 5 сотиқ замин ҷойгир аст дар ҷамоати Сомон, Чаманистонда. наздик ба бинои Харбуза мебошад ва ба шоҳроҳи Турсунзодаам наздик аст. об ҳаст, барқ ҳаст, мактабам дар наздикиш. ҷошро ба фикрам ҳаматон фаҳмидем дӯстони гиромӣ. аммо бинои Харбузае ки дар шаҳри ҳисор аст, ҳама медонанд, назди ҳамон бинода ҷойгир аст. нархи хона $200,000 сомонӣ мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. духонага квартира бо масоҳати 60 метри квадратӣ
дар 11 шонаи бинои новостройка. Хона бе ремонт мебошад. Коробка ва ҷойгир аст дар Хитои бозор. Блоки N да ҷойгир аст дӯстони гиромӣ. Блоки N анаҳа суратдам маълума дида метонед. Жилой комплекс Platinum Plaza мебошад. баробари ҳамин дом боз мактаб, детский сад ва торговый центр бардоштестанд. нархи хона 227 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад ва ҳама ҳамин мактабу садику дигараш дар наздикиш мешаванд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе. 3 дар хона, 3 сотиқ замин. ремонт дорад. хона воқеъ аст дар Қурбоншаид. нархаш 125 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Лебаканд, пештара Сарбанд, духонага квартира бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои Советӣ. пеши Садиқ бозор, кӯчаи Боқӣ Раҳимзода 4 бинои 4-этажада ҷойгир аст. нархаш 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. срочна фурӯхта мешавад. ремонтам бигем надорад. падъабой. марҳамат дӯстони гиромӣ, ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон ки моро то охир тамошо кардем. то боздид барори кор шумода.